бозии аз ҳама серголи даври якум бо ширкати дастаҳои барқчӣ ва равшани кӯлоб дар варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор ба қайд гирифта шуд. се маротиба футболбозони дастаи равшан дар рафти бозӣ ба сафи пеш баромаданд, аммо футболбозони барқчӣ ки аз ҳайати мунтахаби бисолаҳои тоҷикистон таркиб ёфтааст ва зери роҳбарии Юсуф Рабиев ба мавсим омода шудааст, аз бохт раҳо шуд. аз рӯи он футболбозоне ки дар ҳайати дастаи равшан ҷамъ омаданд, Аҳлиддин Турдиев тавонистааст ки футболбозони ниҳоят моҳирро ба ҳам орад, то ки дар мавсими имсола равшан боз бо ҷилои наве дар майдон ҳунарнамоӣ кунад. бисёр бозигарон аз Украина ҳастанд. Юрий Батюшин инҷо мо дидем, инчунин Евгений Гриценкоро хуб медонем ки инҷо буд ва футболбозони ин даста зуд як ҳуҷуми хеле тезе ташкил карданд ва тавонистанд ки вазъиятҳои ниҳоят қулаи голзаниро ба вуҷуд оранд. ҳарчанд барқчӣ дар оғози ин бозӣ ҳоло Билол Сулаймоновро мебинед имконияти хуби голзаниро ҳам дошт, вале тавре гуфтам оғози ин бозӣ бо ҳуҷумҳои пайдарпайи футболбозони ҷавони дастаи барқчӣ сурат гирифт ва тӯбро бошад футболбозони дастаи маҳз равшан заданд. ҳоло бинед, ин яке аз ҳуҷумҳои онҳо ҳаст ки хуб бенатиҷа анҷом ёфт ва мо шумо дар ин баробар тавонистем бубинем Матеус Виера Силваро, ки аз Бразилия ҳаст. ӯ ҳам боз як бозигари бразилиягӣ аст ки имсол дар ҳайати дастаҳои Тоҷикистон бозӣ мекунад. як бозигар дар ҳайати дастаи Истиқлол буд. ҳоло боз ҳуҷуми футболбозони дастаи барқчӣ аст. боз як имконияти хуб барои голзанӣ барои онҳо фароҳам меояд, аммо бубинед чӣ гуна Абубакр Сулаймонов дар ин ҷо аз масофаи наздик вазъияти ниҳоят қулайро истифода набуд. ин ҷо зарбаи хеле хуб аз ҷониби бозигарони дастаи равшани кӯлоб, хеле зарбаи хуб буд. ин ҷо ба Холмурод Назаров аст ки ин ҷо дар ҳолати бисёр хуб қарор дошт, вале дар дақиқаи 13 ҳисоб боз шуд ва Бахтиёр Зарипов аст, ин дӯстони гиромӣ, ҳамлагар аввалин голи худро дар мавсими имсолаи футбол ва ҳам аз ҷониби равшан ва ҳам аз ҷониби худ ба самар мерасонад. як бор дигар бибинед чӣ гуна зарбаи аз масофаи ниҳоят дур ва ин ҷо дарвозабон Шаҳобиддин Маҳмудзода хеле дер монд. як бори дигар хуб паси голи ба маҳз ҳамон Матеус Виера Силваи бразилиягӣ мансуб аст ки ин ҷо партофти хуб анҷом дод. барқчиён боз дар ҳуҷум буданд, боз ҳуҷумҳои пай дар пай. хуб Матеус Виера Силва дар ҳар ҳолат мехост ки бо голи худ дар чемпионати Тоҷикистон дурахшад, аммо Интер дар ин лаҳзаҳо нашуд ва ин ҷо ҳоло боз як ҳолат барои футболбозони дастаи равшан аст. Муҳаммадҷон Раҳимовро зада аз пой меафтанд. ба довар ишора мекунад ки ин ҷо ҳоло ҳолати пеналти буд, ӯро зада аз пой афтодан. як бор дигар биёед назар бекунем ин ҳолатро. бале каме барвақттар буд, Муҳаммадҷон аллакай аз по афтода буд то он замоне ки тӯб мерафт. ҳоло як бори дигар бибинед, расиш тақрибан набуд, аммо Муҳаммадҷон бисёр зебо хуб таҷрибаи бои рангин дорад ва инро ҳам довар ба назар гирифт ва ҳоло зарбаи ҷаримавӣ аст, зарбаи ниҳоят қотеи худи Муҳаммадҷон Раҳимов аст ва дарвозабон Шаҳобиддин Маҳмудзода ин навбат ин тӯбро хеле моҳирона дошта гирифт. ҳуҷумҳои футболбозони дастаи барқчӣ аст. бисёр ҳолати зебо барои голзанӣ ва ҳисоб баробар мешавад дар ин ҳоле ки ҳоло Абубакр Сулаймонов дар дақиқаи 47 ҳисобро баробар мекунад. 1-1. бозии ниҳоят муҷалло, пур аз ҳуҷум ва лаҳзаҳои голзании ниҳоят зиёд. ҳоло бибинед, ин ҷо аслан агар ҳамин тавр назар кунем, Масъуд Ғафуров буд ки на инҷо ба тӯб маҳз Меҳрубон Ҳамидов нарасид ва баъди он тӯб ба Абубакр Сулаймонов омад ва ӯ бисёр моҳирона ин тӯбро вориди тӯри дарвоза кард. акнун футболбозони дастаи равшан бори дигар дар дақиқаи 62 тавассути голи Нозим Бобоҷонов ба сафи пеш баромаданд. дақиқаи 62 аст ва Нозим Бобоҷонов ҳамин гуна голи зеборо зад. ин ҷо муҳофизатгарон аз назари худ Нозимро дур гузоштанд. хуб буд, аммо муҳофизаташон ҳам хеле зебо буд. баъди партове ки Муҳаммадҷон Раҳимов иҷро кард
ва дар натиҷа тӯб ворidi тӯри дарвоза гардид ва Равшан боз ба сафи пеш баромад ва боз як ҳуҷуми ҷавобӣ аз ҷониби футболбозони ҷавони Бахчӣ ва инҷо аллакай бозингаре ки бисёр моҳирона бозӣ кард ин Саидов аст. ҳисоб баробар мешавад ва Фирдавс на инҷо Шерафкан Саидов ки аслан аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омада буд бисёр ҳам ҷилои хуб дошт. Оло бубинед партоби олӣ аз ҷониби Билол Бобоев ва зарбаи ниҳоят қотеъе ки гирифтанашаванда аст. ҳисоб 2-2 мешавад. кунҷи дарвозаро инҷо Евгений Гриценко холӣ монд. ҳатто фикрам накард, чунки муҳофизатгарон наздик буданд. аз ин рӯ бо як зарбаи ниҳоят хубаш тӯбро ворidi тӯри дарвоза кард. 2-2 ва боз як ҳуҷуми дигар футболбозони дастаи Равшан як голи дигар мезананд. ин бозингари нав аст барои дастаи Равшан. ҳоло ки инҷо мо мебинем Азизбек Султонов ӯ ҳам аз нимаи дуюм ба майдон омад. бозигароне ки аз нимаи дуюм ба майдон омаданд бисёр дурахши хуб доштанд. Муҳаммадҷон Раҳимов бошад, боз як партоби ниҳоят зеборо иҷро мекунад ва бубинед футболбозони дастаи Равшан дар ҳама ҷо буданд ва маҳз Азизбеки имсол шарафи дастаи Равшани Кулобро ҳимоя мекунад, тӯбро ворidi тӯри дарвоза мекунад. акнун футболбозони дастаи Бахчӣ бошанд. дар поёни ин бозӣ боз кӯшиши зиёд карданд ва тавонистанд инҷо ҳисобро баробар кунанд. Шерзод Раҷабов аст, ӯ ҳам аз курсии эҳтиётӣ. имрӯз се голе ки дар ин ҷо зада мешавад, дӯстони гиромӣ, маҳз нафароне буданд ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омаданд. ҳам аз дастаи Равшан Азизбек Султонов, ҳам аз дастаи Бахчӣ, ҳам Шерафкан Саидов ва ҳам Шерзод Раҷабов тавонистанд қаҳрамони ин бозӣ шаванд. дар натиҷа ин бозӣ ниҳоят пуршиддат ки тамошобоб буд ва мухлисонро дар канор нагузошт. бо натиҷаи мусовии 3-3 ба поён расид. футболбозони ҷавон нишон медиҳанд ки имсол онҳо дар муқобили ҳама дастаҳои лигаи олӣ ҳамин гуна хуб ҳам бозӣ мекунанд. довари охирӣ 7 дақиқа зам кард ва ин бозии зебо бо ҳисоби баробарии 3-3 ба поён расид ки мо шоҳиди 6 гол шудем. ин даста дар ҳақиқат дастаи ҷавонон ҳоло ки ба бозиҳои интихоби ҷоми Осиё омода мешавад, боз аз ин ҳам беҳтар бозӣ хоҳад кард.